ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. имрӯз барои шумо як намуд самбуса тайёр мекунем. Самбусаи туркӣ. Марҳамат, то охири видео бо мо бошед. дар инҷо барои мо 400 грамм орд, каме намак ва каме сода лозим аст. ҳамаашро хуб якҷоя мекунем. намехе боз барои мо дар инҷо 150 грамм маргаринро бо орд якҷоя карда хуб омехта мекунем. ранги ҳами пичиное ки резонакро мекунем анамхе маргаринро бо орд якҷоя мекунем. анамхе якҷояш кардем. анамхе бояд ҷудо ҷудо бошад. баъди омехта кардан барои мо як дона тухм лозим аст. як дона тухмро низ якҷоя мекунем. хуб дӯстон, видеоро то охир тамошо кунед, лайкора гузорен. куҷоеш ки нофаҳмо боша, ман дар описания ҳатман рецептҳояшро менависам. дар инҷо боз мехе ки ҳамаша якҷоя кардем. барои мо 100 миллиграмм кефир лозим аст. ман дар инҷо 150 миллиграмм кефир андохтам. камтар хамири ман мулоимтар омад. аз ҳамин сабаб шумо 100 миллиграмм андозед кифоя аст. хуб кефирро андохта хамир мекунем. хамири мо бояд 20 дақиқа дам гирад.
ана дар ин ҷо дӯстони азиз мо самбусаҳоро печондем, дар болояш тухм карда дар ҳарорати 180 градус дар муддати ҳамин 30-35 дақиқа мепазем. Ва дар ин ҷо дар болояш каме сир кардам, аз сабабе ки кӯдакҳо бисёр дӯст медоранд. Сир карда дар духовка боз 5 дақиқаи дигар меистад. самбусаҳои мо тайёр шуд. Дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо будед. саломат бошед. Шумо низ омода кунед. Бо кефир аҷоиб мулоимак меомадааст. Ман худам бо кефир аввалин бор тайёр кардам, хеле маъқул шуд. шумо низ ҳатман омода кунед. хайр, дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед. раҳмат барои дастгириятон.